Чуршанбе, у тебя в команде есть ребята 16-17 лет, которые дерутся, ну, на Да. профессиональном уровне? Есть? Братишка мой. Братишка, сколько лет ему? 21. За каждый мусульманин убью, за каждый мусульманку порву, за таджиков, конечно же, сожгу. Ассаламу алейкум, братья. Versace, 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 Versace. Ай корвон, ай корвон, ай корвон, ай корвон. Вот смотрите. Пустая бутылка и телефон. Смотрите. Раз, два, три. У тебя есть парень? Не совсем. Хочешь, я буду твоим парнем? Не знаю. Какой у тебя рост? Я довольно высокий. Давай. Рубрикаи бетамизо ина бо як ҳолати дига. Охи фақат номи фурӯта нигоҳ накунам видеои мара. Фурқатҷон, медони, зиндагиро ҷош рангинтаракай. Вақте ки панҷ арӯз дошта бошӣ, як як чаяч дахштар боша. Я была невестой, но у меня отняли мечты. А сейчас я краду мечты у другой. Я люблю тебя, Виктор. Э, ҳами беран мебурам ку, э, ту суратгирира бугу, заряди телефоношон буд меша. Охи, охи, ту як бор дар ҷои ман бошӣ, як бор номта садамон, ту хита ки представить мекунӣ ку, э, ба мефаҳмӣ. Охи, охи, гандаи бад красавчикум, не, и хушрӯгира би, и чашма би, қоша би, бурутома мегӯян, айхима мегӯм ку, ай ки ҷо боша, охи, ами бача кӣ боша? Ҳар саҳар айхоб мехезум ку, э, ин ами ай дари падаи сар карда ки то пеши лифта ку, э, ту хосгорора мебинӣ. Э, ҳар як духтара ку, э, ин модело ку ҳичия, э, боварӣ намеояд. Очам ку безор шуда ай меҳмону гуселкунира, ира би, хушрӯгира, киртара би, айхима, охи, ганда мезебам. Корвонҷон, ма дар ранги Париж давҷа меёви киртаву бриж, а якум дарвозаё ки дигариш, по-любому либоса арзон мехарӣ. Иломҷон мерава корвон, не ки ӯ мехара либосо барои калонсолон. Аҳа, салом алейкум, салом алейкум, бародаро. Ҳама медонанд, ки корвони Париж нестай. Париж мефурад ҳар рӯз бурай, корвон бошад чӣ, маҷбурӣ мебаранд. Бо кошки очад як моҳ пеш барата корвон. Оча чӣ кор мекуна? Медона, ки нем пага дарсай, як рӯз пеш корвонро мебара. Бо ҳайрон мешава, ҳамидир омада корвон чӣ мега: «И одамо бекор мондиян, ҳамаш ҳамин рӯз омаданд». Ҳам мегӯй бигарди савобати оча худа чӣ. Pé faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Zigirigidum, zigirigidum.